Чор мега. Як, ду, ҳашт, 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 панҷ, чор, се, ду, як. Салом алейкум, бародаро. Ниҳол қарор додем дар мошинбозори ноҳияи Восеъ, деҳаи Қурбоншаҳид. Ягон кас агар боша, марҳамат, бидроен, лайк монед, фикротонро нависед. Арзонтеҷа не, прямой эфир нест. Хуб, бародаро, ҳама каса лайк монед, фикротонро нависед. Во алейкум салом, бародар. Кадом мошиноро ба навор гирем? Гап нест, бародар. Салом алейкум, ягон тасраҷи караван камера, гап нест. Неҷа, бародаро, Мерседес компрессора, солш 2000 сола, 40 000 сомон нархш, бо савдо мешавад. Объёмш як гашти сечкае, бародар. Состояниш зура. Ира насиб бошад, дар наворо шумо метавонед, ки бинед. Як гашт. Во алейкум бар салом, бародаро. Хуб, бародаро, дар навори имрӯза лайк монед, фикротонро навистан бигиред. Хэтчбек, бародаро, солш 96 сол, мотор 1.6 простой, як сола ҳуҷҷат дора. 32 000 сомон нархш, бо савдо мешавад. Салом алейкум, сидан ба навор буги. Насиб, бародар, мегирем. Салом алейкум, ака, Опел хэтчбекора я нархоша гап занед. Бародар, 96 солш, 26 000 сомон, бо савдо мешавад. Инави ҷавоб седан, 97 сол буд, бензини холия, 37 000 сомонш мега, бо арзон мешавад, бародаро. 33 нафарем, бародаро, лайкҳоро монед, бо фикротонро нависам гирем. Салом алейкум, рад, ягон 06 07 девонара гир. Гап нест, бародар, Мерседес нишонте ози, бародаро. Чира? Мерседес чанд шида бошад? Не, ҷая Мерседес ҳасте, соҳибиш нест, бародар. Курс 154 шидага, бародаро. Салонша камера кунам ҳози, бародаро, ягон чиша салоншам камера мекунем. Астраҷи караван ҳози мепурсем нархша, бародаро. Лайкҳоро монед фақат. Астраҷи чанд шид, ака? Чанд та шид? 38 000 гуфтаста, 98 солай, бародаро. Астраҷи караван. Гап нест, Карола як, каравана бин, гап нест. Астраҷи караван 38 000 савдо мешавад бо. Салон шайнам хемегум, бародаро. Кондиционер дора, коробка механика. Гази бензин дай. Лайкҳоро монем, бародаро. Караванта чанд мегӯй, ака? Каравани простой чанд сумай, ака? Иш чанд сумай? Чанд та? 32 000 каравани простой. Астраҷи хэтчбек. Насиб, бародар, лайк монем, фақат тамошо кунем. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Дар бозор ин нархҳо боз арзонтар мешавад, бародаро. Ё ҳамин нарх мегӯянд, бо арзон мекунанд, бародаро. Бозори куҷое, ака? Бародаро, бозори ноҳияи Восе, деҳаи Қурбоншаҳиде. Бозори Восе. Карола як. Ози дидан мегирем, бародаро. Чанд шид, ака, Мерсед? Ком солай? Як ҳашт простое? 30 000, як ҳашти простое, бародаро, 95-ум сол. Краскаш сӯхтай. Неми пулша тем мондагиша. Ними пулша тем, хай ура, бародаро, шумо қатъи ҳамун соҳибои мошин договор кунед, бародаро. Гап нест, бародар мега, ҳамашда лайк задам, мемонем иншоалло. Шумо ҳам лайк бизанед, фикротонро нависам гирем, ки бо одамо бисёртар дар эфири мо бидуроянд, эфир ҷолибтар шавад. О, бародар, 30-та бошад, а 28, 27-та метияша. Гапи дурусте. Салом алейкум, рӯзи саиди ҷумъа муборак. Во алейкум бар салом, бародаро, ба шумо ҳам муборак шавад. Карола як, ози бародар, ҳам хе тамошо кунам, бигя пеш мон буромад, Карола якам мегирем ба навор. Векторара пурс. Я векторара пурс. Бихар. Я хе сасанша бинем. Ака, Вектора чанд сум шид? Чанд? Ком солай? 91. 15 000. 15 000 сомон, 91-ум сол, бародаро. Вектора А. Савдо сустай, не нархи мошин наханда, бародарам худа. Хечбек чанд сумай? Чанд сумай? 39 сум? 39 000 бо савдо мешуда. 97. Нексиёра чанд сумай нишон мете? Гап нест, бародар. Во алейкум бар салом. Каролои караван брит шампан сидан. Бози бародар. Чандай хечбек, ака, нарх? Намедонам. Ина Карола як. Ку, бародаро, лайкҳоро монед. Карола шумо? Ака, чанд шид Карола? Ком солай? 2005. 50 000, 2005-ум сол Карола як, бародаро. Мотори ду Мерседеси 2000-ум сол дар Душанбе аст, бародаро, 65 000 сомон. О, брат. Арзонтеди. О, брат. Ку 71 нафарем, бародаро, ҳама каса лайк кунед. Оз ина, бародаро, инами зефирара мепурсем. О, бародар, ягон Некси нормальный ҳаст? Мега, ҳо, ҳаст, бародар, Нексиҳои нормальный ҳам ҳаст. И зефира чанд шида боша, ака? Ком солай? Ком солай? 2003 солай, бародаро, 60 000 мега, коробка автомат, кондиционер дорад. Подогрев сиденья ҳам ҳаст. И бозоре ки ҷое, бародаро, и мошинбозори ноҳияи Восе, деҳаи Қурбоншаҳиде. Касе ки дуромадаистем, бародаро, ҳама каса лайк монед, фикротонам нависед. Аз Сираҷи караван напурсем, мепурсем, бародаро. Я Сираҷи чанд шид, ака? Ком солай? Инжектора? 2000-ум солай, 55 мега, бародаро. Дар 55 000 рӯзи 2004 мегирӣ. Ози, ози, бародаро, ам хел лайкоро монем, фикротонро нависам гирем. Некс чанд сумай? Кемри дура бин, чанд пулай? Ози, бародаро, инҷа ята Карола як буда, ки соҳибиш несте. Некс чанд сум шид, ака? Соҳибиш набуда. Я некс ёфтем, соҳибиш нест. 82 одамем, бародаро, ку лайкоро монен, фикротонро нависем. Трактори фурӯшӣ несте? Не, бародар, трактори фурӯшӣ несте. Ягон некси нормальный ҳаст ми? Ҳо, ҳаста, бародаро, некси нормальный ҳаст. Брат мега, ягон одами Файзобода нишон те. Худата нашинохтам, брат. Аму Круза напурсидӣ? Ӯ Круза 85 000 буд, бародаро, 2009 сол буд. Хундай И бист чи? И бист неста иҷавози, бародаро. Трактори фурӯшӣ нест? Не, нест, бародар, трактори фурӯшӣ дар ин бозор нест. О, бародар, Ласети ҳаста. Фақат лайк монем, бародаро. Инҷа чӣ? Инаҷа Астраҷи хэтчбек ҳастай, бародаро, кузоваш 32 000 сомона, 98-ум сола инами. 32 000 сомона. Нексиара чанд сумай? Нест. Некс чанд шуда бошад? Соҳибиш нестай, бародар. 115 одамем, бародар, ку ҳама каса лайк монем, бо фикротонро навистан гирем, одамо бисёртар медирояд. Касое ки нав дуромаестан, инҷа мошинбозори ноҳияи Восеъ, деҳаи Қурбоншаҳида. Опел каравани красо чанд сум шид? Чилта 40 000 сомон мега. Каравани красо. Мумкин боша, Ласети нишон те. Ҷата Шевроле дидай. Чанд та шид, ака? Не, чанд сумш кардӣ? Майли, охи. Бо савдо мешава Ласети, а? 2005, 25 000 сомон бо савдо мешава. Карола як бин, чанд сума? Нав дидем, бародар, ята. Опел седан чанда? Ҳозир мепурсем, бародар. Ҳозир, бародар, седанам мебинем. Автомат боша, коробкаш мега, бародар. Сечкора бин, гап нест. Кия К5. Кия К5 нест иҷа, бародар. Инҷа ҳам хэтчбек Астраҷи седан бисёртара. Ака, Мерседес мега, гап нест, бародар. Ҳозир Мерседес ҳам мебинем. Ака, Мерседес компрессор Старекс нишон бите. Ҳозир, ҳозир, бародар. Биёина, Мерседес 280. Ҳаво хунука, ака, ҳаво хунука, бародар, дастом ях кард. Лайк монед, бародаро. Чанд та кади сечкар, ака? Як гашта? Як гаштаи, бародаро, 55 000 сомон. Кадом солай? 98 ну. 55 та бо савдо мешавад. 98 як гашт. Бо арзон мешавад. Бо арзон мешавад. Тонировка уҷа чанд қа дора? 2 моҳи дига тонировка уҷа дора. Ягон каса рақаму дар кор боша, нависан, рақамуша метам. Мошин як даста гаштаги бародар. Нива Рабин. Салом алейкум, додар. Кия Оптима нархша? Кия Оптима нест иҷа, бародаро. Хэтчбек чанда, яка? Опел сотка. Не, иҷа прямой эфир ай, бародар. Астраҷи биги, вагонша наша, илтимос. Гап нест, бародаро. 146 одамем. Лайкҳоро монед, бо фикротонро нависта мегирем. Хэтчбек чанда, ҳозир мепурсем, бародар. Опел сотка, Астраҷи бинака. Астраҷиёре вагона навша, илтимос. Газелои грузовой. Ози, бародаро, як КамАЗ. КамАЗ нест иҷа, бародар. Мегирем, бародар. Ҳамин дуруни мошино шумо дар лозим боша, ҳатман мегирем шуна. Фақат лайк монед, тамом. 165 одаме. Касое ки нав дуруместанд, иҷа мошинбозори ноҳияи Восеа, бародаро. Мошино нисбати мошинбозори Душанбе арзонтарай. 160 одами, бародаро, ку ҳама каса лайкора биҷиқем, бо одамо бисёртар бидроя. Инҷа якта Некси буда. Lexus GS 350 пурс. Ака, иҷа Lexus 350 неста, ине ки мошинбозори Душанбе рафтем, ҳатман мепурсем. Боши, брат, гап неста, брат, не Некси. Оз мепурсем ира нархша, бародаро, бо комментариҳои дигар хонда. Чанд таш, яка? Консолай? Ҳуҷҷат дора? 2 моҳи дига. 2 моҳи дига ҳуҷҷат дора, бародаро. 96 сола, як шаш простое. Бозор ягон нархш кард? 11,5 ҳазор бозор кардагиаш. Бачаҳое ки Некси пурсидесен. Мерседес гап нест. Хэтчбекҳоро қати Ласеттиҳо пурс. Гап нест, бародар, мепурсем. Ака, Сарексора навор кун. Лайкҳоро монем, бародаро. Мерседес ҳечкаи простой, бародаро. Хоб, солаш 95 солай, мотораш ди простое, 35 ҳазор бо савдо мешавад. Не, бародаро. Бародаро, рӯзи якшанбе насиб боша, мошинбозори Душанбе мерем, эфир мекунем. Ҳама каса интизор бошем. О ҳафта эфир кардем, эфирмон часпид, чӣ коре кард, ки дига натонистем эфир кард. Хондаи Соната, бародар, нест и бозорда. Фақат мошинбозори Душанбе рафтем. Насиб боша, рӯзи якшанбе ҳам ба навор мегирем, ҳам дар эфиромон мегем. Нависа на худ як зайчик набоша. Як зайчик ҳаста, бародар, ҳамин мобайно да буда. Наҷа якта дига Шевроле Ласети ай. Боз пурсем нарх чанд. Чанд шид, ака? Савдо шид? Чанд сум шид нарх? Бо савдо мешавад? Майли, майли. 30 ҳазор буда, бо савдо мешавад. Ласети. Чор бор навистем, намехонӣ. Хондастам, бародаро. 179 касем. Опел седан бин. Опел седан ҳози. Он седан ай пеш мумроя. Хундай Элантра бин. Хундай Элантра нест, бародар, иҷа. Рӯзи якшанбе насиб мошинбозор Душанбе мерем. Баъд пешниҳоди шумо мекунем. Астраҷи карама пурсам. Не, якта свет сафед будай, ҳозир мепурсем ша. Чанд сум шид, ака, Астраҷи карама? Нестай соҳибш. Соҳибш намдай, бародар. На Опел седан, бародаро. Седан чанд сум шид, ака? Бо савдо мешавад? Ком солай? 95-ум сол, 30 000, бо савдо мешавад. Шампанский цвет. Гап нестай. 30 000, бо савдо мешавад, 95-ум сол. Ку бародаро, лайкҳоро монед, 195 одамем. Ин шампанский цвет, 97-ум сол, бензини холия, газ агнесай. 37 ҳазорш мега, бо савдо мешавад, бародар. Бачаҳое ки Опел седан мепурсен. Навистай, ки баз 2199 ҳастай, ҳо, ҳастай, бародар. Опел седан, Опел Караван нишон мете, вагон. Гап нест, бародар, нишон мете. 04 012. Тангени панҷодамара ҳафтана. Бародар. Ози ози, бародар, Опел Астра F Караван. Опел Астра F Караван. Не, иҷа арзонтара бисёртар, бародаро. Астра чира бин? Я Астра чанд шид, ака? Чандта шид? Ком солай? Инжектора? 2002 сол, 48 000 савдо мешавад. Астраҷи Караван тозаш чанд сума? Ин охи, бародар, 2002 сол, 48-та. Хетчбека чанд гуфтӣ? 97-та? 40 000, бо савдо мешавад, 97 сол хетчбек. Ина бародаре ки 100 рубл гузарондӣ, гап нестай. Ина брит шампан, бародар. Солаш 97, мотор 1,6. Холи гази бензине? Гази бензин дай. Шампанский цвет. Хуб. Кондиционерш кор мекунад? Кондиционерш кор мекарда, монитор дора. 226 000 пробег дора. Чорта баллони нав, бо арзон мешава? То чанда мешава примерно? То 39 ра? Дига арзон мешава? То 39 ра мешава. Оз бо меёвем, бародар. Ина Каравани простой, бисёри бачаҳо мепурсанд. Савдо шуда истода иҷа. Э, Нексира чанд кади, ака? 13-аш гуфта санлай Нексира. Навад чанда? 96 э? Бозор ягон вақт кадестай? 10 000 бозор кадаша, бародар, 13 ҳазорш мега, савдо мешавад. Бо и тараф мерем. Киа Оптима бин, брат, иҷа Киа Оптима нестая, мошинбозори Душанбе рафтем, ҳатман мебинем, бародар. Бо рӯзи якшанбе ҳама каса хотиррасон кунам, ки Мошинбозори Душанбеда эфир мекунем. Интизор бошем, бардоро. Лайкҳоро монен, имрӯзара лайкҳоро бечкара парсоз бардор. Я сараҷа ахта ака. Чанд таши? Наиҷа бачаҳо нигоҳ дорам мақсад. Майли, ака, гап нест. 06 02 а 05 06 пас гап нест. Kia Optima. Бародар, Лайк ТВ, Kia Optima нест иҷа, бародар. Мошинбозор Душанбе рафтем, иншолло мегирем Kia Optima. Ҳамаш кага, ман як раскат. Мошини Нива плюс ози, бародар, ягон та Нива пеш мо биромад, мегирем ша. Салом аз Синдон. Сидана гап нест, бародар, сидана мебинем. Хэтчбек инжектор 2001 сол, 42 000 сомон ай, бо савдо мешавад. Кузоваш хэтчбек, як шаши инжектор ай. Ира ман пурсидагим, бародаро, чанд я ду бор нархша бо мехонем, бародар. Самбусара я съёмка ка. 245 одамем. Касое ки брат, холи бензин ёфтӣ, номероша бигӣ. Волк ТЖ, гап нест, бародар, ҳами холи бензин ёфтум, номероша мегирем. Ҳозир иҷа неста, не ки ҳами мошинбозори Душанбеда бисёр ай холи бензин, шампанский свет. Любой нарх боша ё ки нархота пешниҳод ки, бародар. Дар охир бинавис, ман мефаҳмам. Ака, Векторара чанд сум кардӣ? 95, 94, як шаш простой. Чанд мегирад? 35 000 бо савдо мешавад. 94-ум сол. Кемри шаш пурс. Бародаро, иҷа мошинбозори восеай, мутаассифона неста иҷа Кемри шаш. Кемри бико. Кемри, бародар, дар мошинбозори Душанбе рӯзи якшанбе мерем, насиб боша, эфирҳоро интизор бошен, ҳатман меоем тона. Иҷа зайчик буда. Эй, зайчик чанд шида боша, ака? Ҳашмоа? Чандаш мека? Салом алейкум, Опел Дут чанда? Бале, любой нарх. Гап нест, бародар, ҳатман любой нарх боша, мемонем ша. Насиб боша, пага пас обеда ман син Душанбе рафтӣ мешам, бародаро, мошинбозори Душанбе рӯзи якшанбе мерам. Бо як эфирчаи зури дига дар мошинбозори шаҳри Душанбе баҳри шумо пешниҳод мекунем, бародаро. Фақат шумо лайк монед, фикротонро нависам гиред. Аз Москва сечкои объёмныйра, братҷон, гап нест, сечкои объёмный боша. Сечкои объёмный. Тор боро хуб аст. Сечка чанд шида боша, ака? Ака, сечка чанд шида? Простой я объем? Объем. Консолай? Консолай? 95 солай? Не, прямой эфир рафтеса, бачаҳо дидесан. 41 000 бо савдо мешавад. Астраҷи 2007 инжектор. Иҷа нестай, бародар, хеле Астраҷои 2007 поёнтара. Ягон зефира биё, гап нест. Нестай, бародар, конкурс ҳаром. Ку 261 нафарем, бародаро, лайка монед, бо бисёртар одамо дар эфир медуранд. Инаҷа як Астраҷи будай, салафан пеш кардагӣ. Брат, тангени панҷодама рафан. Гап нест, бародар, сечка чанд пул боша? Напурсидем. БМВ-ра бинака. Бо боз мебинем, бародар. Боши, гап нест, бародар, пресидан гир нархора. Нархора пресидан мегирем, шумо не ки лайкҳоро монед, фикрҳоро нависта мегирем, бародар. Чандта шид ака Астраҷи? Ака? Кадом солай? 2003 солай, бародаро, 58-та. Нависам 07 пасо пресидан ё гап нест, бародаро. Тойота худата, ака? Аре, ака. Ака, Нексира бини, илтимос, амира пирс кардам. Менависем, намехонӣ. Хондастам, бародар, ашка караван бин. Бозори гиҷой 266 одамай. Иҷа мошинбозори ноҳияи Восеай, бародаро. Имрӯз рӯзи ҷумъай. Ҳама каса лайкора монен, бародаро, фикротонро нависам бигирен. 07 пурс ку. Кози иҷа ки ҷодай 07. Ҳафт ози нест. Дар пеш монбуроя мепурсем, бародар, ҳатман. Коранду чанд пула? Коранду ҳам нест иҷада, бародар. Хэтчбек. Чандта кади, ака, хэтчбека? 97? Ҳуҷҷат дора? 30 000 савдо мешавад бо ин. Хэтчбеки 96-ум сол, бародаро. Нексира каса. Як хэтчбек дидесем, бародар. Хоб, иҷа, бародаро, Lexus нест, мошинбозори Воседа мошинои арзонтарай. Рӯзи якшанбе насиб боша, мошинбозори Душанбе рафтем, ба ҳатман мепурсем нархоша. Ком солай? 95-ум сол Вектора будай, бародаро. Чандай нархаш? Ҷои ҷангиш 23 500. Ҷои ҷангиш буда 23 500. Ози 23 500 охираш. Чека. Дурунаш чӣ дошта боша? Ина дурунаш, бародаро. Ака, Опел седан соли 97, краска шампанское. Гап нест, бародаро, мепурсем. Салом алейкум, ака. Чанд шида як Тойотатон? Карола да, а? Дубай? Ком сол? 2008 сол, бародаро, европейка, 75 ҳазор сомон. Карола Д. Ин инҷа мошинбозори Восея, бародаро. Бо поёни поён мерем, ягон Некси чётко, ягон седани чётко. Нексира бина, гап нест, мебинем, бародар. Пижора бинам, Пижо инам ҷаята Пижо аст, бародар. Ина ҷа 07 дай. Бачаҳое ки 07 мепурсанд, ку лайкора монен ҳама каса. Бо фикротона навистам бигирем. Ака, чанд кади 07, а? Кадом солай? 2010, як ҳафта? Як ҳафта 40 000 сомон мега савдо мешавад бо 2010 сол. Приора бин, ягон седан чётко пирс. Гап нест. На танген, бародаре ки пурсидесади. Чанд шида бошад? Чанд шида, ака? 15 000? 15 000 мегашт. Ина тангенора дидестем, бародар. 15 000. Нархи Мерседес 190 пирс. Гап нест. Ягон седан чётко пирс, насиб. Ята Карола универсал пирс. Универсал наёфтесам, бародар. Танген 52 пирс. Ягон нархҳо, бародаро, арзонам аст, қиматам аст, ҳар хела нархҳо. Зефира нишон, тико тикора нишон бите. Нолафта, о, 40 000 мек. Оҳ, ана инҷа савдо рафтаст, ин инҷа. Ҳама гирд мекунаша. Мерседеса мепурсем. Салом алейкум, ака. Чанд та шид, ака, Мерседес? Консолай? 98. Як гашти объёмный 98-м сол, бардору, як гашти объёмный 55 000 бо арзон мешавад. Хэтчбеки 97 ози, бародар. Инҷа чӣ гап? Ака, бечкара чанд кадӣ? Бечкара чанд кадӣ? Кадом сол, ака? Як ҳашта, як шаш? 2000-ум сол, бардору, як ҳашт 16, 40 000 сомон бо арзон мешавад. Нарх хуб. Хоб, хондестам, бародар, аз средний осторожный чон сум боша, бародар, аз раҷим пурс. Хоб, караван пурс. Зинда боши, бачаҳо. Ча гап неста? Портеро ҳаста, ягонта нишон тиҳем. О, ҳаста, бародаро, нишон метиҳем. Ина инҷа, бародар, Мерседеса пурсидем, панҷ сечкаи автомат бин, чанда? Э, бача, ягон Зефира нишон бите, ягон тикои нормальный ҳаста? Ози, бародар, нишон метиҳем. Майли, ака. Эҷа астраҷи кузови седан давдай, бародаро. Чанд та шид, ака, астраҷи? Консола, ака? Инжектор э 16 фрасой. Камераш кестай. Неҷа? Майли, брат. Ай, ҳамҷа мега камераш напард. Чанд та шид, ака, Некси? Консола? 20 000. 94-ум сол, бародар. Салом алейкум, ака. Карола дара. Нав ята Карола ду, бародар, нишон додем, 75 000 буд. Гузаштем шуд. Э, седан чётко пырс, брат. Седан чётко. Ози нафтестам, бародарам, хоҳи седан чётко. Нархҳо баланд камтарак. Сечка 2000 элеганс. Нарх чанда, ака? Нормально состояние. Примерно 60 000 аст, бародар. Э, мотоцикла буда гузаштем, бародар. Тойота бинед. Ака, чанд та кардӣ? 43 сум. 43 000 седани хали причампан. Қимати бар. Зефира, Opel Astra H 2008. Гап нест, бародар. Мерседес 190. Ака, чанд шид, ак? Чандш кади, ака? 30 000. Консолай? 91. 91 сол, бародаро, 30 000 сомон. 190. Хоб, мотоцикл каравани простой. Вектора, раф чора бин. Ам 43 гуфтагира я шапала гуза. Барои ҳам теза камера ма искам рушаки набинен шам 43 гуфтагира. Меган, брат, боши ба мошин дорам. А бача мурдем, ай навистара чӣ кора бин. Охи, бародар, беаям пешам бура, ҳамаша мебинем, бародаро. Чанд тай нархаш? Чанд сума? 22 консола? 22 буда, бо гап мезаде. Не, Запорож нест, бародар, Векторара бин, бин, гап нест. BMW тройка, бародаро, 99 сол, объем моторш 2,5, ба навор гирифтагӣ меша. 45 000 нархш, бо савдо мешава. Ягон каса дар кор боша, номерои телефонша мемонам. Занг бизанед, савдо кунед. Нами таҳда комментарияда нависед. Ман ждать мекунам, бародар. Объем моторш 2,5. Ягон видео то 2000 ман нишон. Бародаро, ҳама каса лайкотона навис, фикротона, бародаро, нависен. Ман автори канали Арзонтаҷием, Мирзои Фирӯз. Рӯзи якшанбе насиб боша, дар мошинбозори шаҳри Душанбе як таи дига эфир мекунем. Насиб боша, бо будроен уҷам, фикротонро нависен, мошинои мехосагитонро нависен. Ози панои ҳамат ба Худо. Дар наворо лайк монем, бародаро, фикротонро нависен. Имрӯз навор мебирояд дар канали Арзонтеҷа, ҳатман бидроен, то охириша тамошо кунед, лайк монем, бародаро. Ҳама каса панотон ба Худо. Дар видеоам комментариҳо дар фикротонро нависен, мошинои мехосагитонро нависен, мо ҳатман ба навор мегирем, бародар. Ҳатман мо ба навор мегирем. Ҳама каса зинда бошен, обод бошен, панотон ба Худо.